ассалому алайкум тамошобинони барномаи кошона. Мо имрӯз ба шумо чӣ тавр тайёр намудани қуртобро нишон медиҳем. Ва пеш аз ҳама мо хамирамонро тайёр намуда инчунин тунук кардем, равған молидем, зеро ки қуртобро ҳама медонанд ки бо фатири қат мекунанд. Ва мо ҳам низ пешакӣ тайёр карда ҳамаашро, ҳама чизҳои лозимаро молида мондем. Сипас зиртафтонро дар мегиронем ва дар ҳарорати 250 градус фатирро тунук карда мемонем. Ва инчунин боз ба мо чизҳои лозим мешаванд, мо онро ҳозир омода месозем бо ҳамроҳи шумо мухлисон. Фатирамонро тунук мекунем. инак азизон, фатиро низ омода сохтем, анакунун ба тафдон мегузорем. инак фатири мо ҳам омода шуд ва онро дар табоқи чӯйин реза мекунем. дуғамон ҳам низ гарм карда тайёр кардаем. дар болаяш якҷоя мекунем. Шакароби тайёр намудаамонро дар рӯяш ором медиҳем. Сипас равғани зағирро метаспонем, дар болояш мерезем. Барои рӯи қуртобамонро ороиш додан ба мо пиёз, бодринг, помидор, инчунин гашнич, укроп лозим аст. Чихале ки дар забони тоҷикии худамон мегӯянд шакаробро ҳам низ тайёр кардем. Ҳозир чака ё ҷурғодро инчунин тайёр мекунем ва баъд давомашро боз мебинед. чӣ тавре ки мебинед, мо ба ҷурғод каме об ҳамроҳ мекунем. Инчунин намак, каме намак. ва дуғи мо ҳам тайёр шуд. чӣ тавре ки мебинед тамошобинон, мана мо фатиро реза кардем ва дуғро дар рӯяш рехтем. Сипас шакароби тайёр кардаамонро дар рӯяш мерезем. мана тамошобинон изадма. чӣ тавре ки гуфтем, равғани зағирро дар рӯи газ метаспонем. инак тамошобинон равғанро мерезам. бо хоҳиши худи одам метавонем боз тезакро гузорем. инак тамошобинон, мана қуртоби мо тайёр шуд. марҳамат, танҳо обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр, худоҳофиз.